Салом тамошобинон, салом YouTube. Пас аз оне ки аз дарси гузаштагӣ маълум аст, симои блок-системавиро пайваст намуда, баъди он симои асосиро дар розетка пайваст мекунем ва оғоз мекунем. Пас аз оне ки кнопкаро ҷиқидем, загрузка рафт, дамо рабочий стол ҳуй мешавад, кушода мешавад, ана мизи корӣ мегӯянд тоҷиқати, ай ҳама асосии акное ки мо ҳастаяни қатиш кор мекунем. дар инҷа мо мебинем ки чӣ аст ва дар бораи ярлигани нишонаҳо суҳбат мекунем. Дар инҷа ҳама чизи асосӣ мо дорем, компютер ё баъзе дигар рабочий столо дар мой компютер, ана ярлики асосӣ ва корзина. Корзина пас аз яъне функсияи кориш, пас аз удалит кардани ягон элемент дар дохили корзина меафтад ва барои вастанавидкунӣ, барқароркунӣ мо метавонем дар омада аз даруни корзина бо барқарор кунем. Ҳамирам на он қадар вақти бисёр қапида места. Баъзе вақт приват шид мепурсад ки удалит кунем, ай дуруни корзинаам удалит кардан дар кор мешавад. Вақти удалит шид дигар ягон хел вастановлен надорад. Акун мешавад вастановид карда баъди чанд вақт гузаштанаш, лекин пурра вастановид тавна меша. Повреждение хати бигем вастановид. Чанд қадр дер кардем вастановид умуман аз тарафи программистҳо мешавад вастановид карда ё программои махсус қати, лекин хеле дертар шава агар вастановид карданда, мисол сурат бошад нимош наметавад, видео бошад ягон қаш удалит мешавад, часпида нишон метавад, овозаш мумкин безебуре, ҳама хел дигари дигар. Дар инҷа мо корзинаро метавонем дохилаш даромада бинем чӣ ҳаст нест, ё мои компютерам дар дохили корзина алҳоли чӣ нест, барое ки мо ягон чизе удалит накардем. Мои компютер вақте ки ворид шидем, тарзи ворид шидан ба мои компютер метавонем тавассути кнопкаи тарафи рости мишка дар болош аввал гузошта як бор меҷиқем. Инҷа чанд настройка аст, модда асосии кадомаш дар кор открит, як бор тарафи чапқати открит мекунем ва дохили мои компютер ё компютери ман мешавем. дар инҷо модда чӣ нишон дода истодааст? Дисковод, дискет инҷа ваи пештара, компютер камтара пештар аст. Баъзе компютерҳода мумкин нишон натиҳад, баъзеш да нишон тиҳад. Ҳозир дар компютери мо дисковод нест. Барои диск мондан ҳамин ҳисоб нишон надан. Диске ки DVD ё диски компютер бозӣ ё программо дар инҷа нест, ҳисоби деҷа нишон надодааст. Ҳамин ҳисоб диск дорем, диски S, диски D. диски S-мон ҳамо памят, ҳамо хотира мебошад ки дар вақти установкаи Windows насиб дар дарсҳои гузаштан, дар дарсҳои меомадагӣ худо хоҳад мегзарем дар бораи программаи Windows установка кардан. Дар ин диск ҳамо программо бигем запис мешавад, нигоҳ дошта мешавад ва дар рабочий стол мо вақти папка месозем, дигар чӣ мепартоем, кино, музыка, видео, ягон чиз ки партоем, ҳамаш дар дохили диски S меравад. Диски D мо барои чӣ аст? Диски D мо агар ки дар инҷа нишон натиҳад дар рабочий стол, диски D мо бигем як памяти иловагии дигар дар дуруни жесткий диск. Жесткий диски агар ай байништи тақсим кунем, мисол диски S ва диски D агар се тақсим кунем, мумкин бо диски F, I дигарам ҳарфҳои англисӣ қати метавонем номшамалиш кунем. Ин стандарти ном мондаги. Дар дохили диски D чизе ки мо дорем ҳангоми переустановкаи программа, ай сар барқароркунии программа вақти Windows заданда моро формат мепурсад ки ҳамин дискора кадомаш да мо программаи нав установка кардан мехоҳем, то ки формат кунем, яъне тоза удалит, полнаши удалит, чизе ки дора удалит шавад. Ба ҳамон хотир чизои даркории мо дар диски S нео пешаи установкаи Windows дар диски D гирифта мемонем. Ва вақте ки установкаи Windows шид, диски D мо топ-тоза мешавад, программаи нав қати, чизе ки дар рабочий стол, дар ҳамин дохили рабочий стол папка, дар дуруни загрузки, документ, дигар ҷоба ҳамаш удалит мешавад. Ин дуруни мои компютер. Дар диски D будагӣ ҳамаш меистад. Баъди установкаи нави Windows-ам дар дуруни диски D чӣ меистад? Дар рабочий стол мо чӣ кор карда метавонем? Дар рабочий стол мо метавонем
тарафи рости мишкара пахш карда даҷа настройкои мегем дар корӣ ки мо инҷа дар кор аст асосӣ вид гуфта ҳамун намуди нишон додани элементҳои рабочи стола мега иҷози обычни мондагӣ агар круб нимонем калонтарак мешавад агар майда монем бо пешбудагида майдатар обычниш беста дигар контексти дигари настройкаш упорядочить значки автоматически в рамках значки посетки, отображать значки рабочего стола, отображать гаджеты рабочего стола. И чизои ки птичка мондагиай, яъне птичкаи гирён будан ё хомӯш буданшон вақте ки автоматически гирён кардем худаш вақте ягон объекти нав партофтан меяд ҷоша мегира, вақте дар ҷо мондем намеиста. Агар ки автоматически хомӯш кардаги бошад мо дар ҷои даркораем мо ярлики даркориро чӣ мегузорем. сортировкаи мо чиро мегӯяд? Сортировкаи мо агар объект бисёр шид дар рабочий стол, на танҳо дар рабочий стол, дар тамоми дуруни ҳамун кори компютер ҳамин функсия қариб кор мекунанд се функсия. Сортировка яъне ҷобаҷӯгузорӣ, ҷобаҷӯкунӣ ҳамин намуди файлҳо мешава. Ин мешавад аз рӯи номшон, аз рӯи алфавит мешава. А Б В гуфта ҳамхе папкаҳо файлҳоро чикор мекунад? Ҷобаҷӯ мекунад пай дар пай. Агар размер шид аз рӯи размершон, калонтарош якм мисол ёки майдатарош якм баъди вай калонтар, ҳамин хел гуфтааст ҷобаҷӯгузориш. Типи ҷобаҷӯгузориш, типи сортировкаш, тип элемента мешава. Мо дорем видео, мисол музика, сурат, ягон файли документ, дигар намуди файло ки якҷоя дар рабочий стол вуҷуд доранд, якҷоя дар ягон папка вуҷуд доранд. Вақте ки тип қатӣ кардем ҳамаш порядка қатӣ, мисол аввал документ, баъд видео, баъд сурат, ҳамхе порядка қатӣ ҳар якташ ҷобаҷӯ мешаванд. Агар дата изменияни қатӣ кунем, кадомша охирон бор мо дохили шида дидаву ягон тағйирот кардаги бошем, аз рӯи ҳамон рӯзҳои тағйир додагиш ҷобаҷӯ гузошта мешаванд. Обновид, чӣ хел бигем обновид? Ранг як чашмак мезана одам вақте чашмаш хира мешавад. шустани аммо болои чашмаш чӣ хел аст? Як камтар рӯшан меша, як ҳушёр меша, як нафас мекаша, як бигем хидша меларзона. ҳамин хел монанда бари компютерам як обновид кунем, ягон загрузка боша, часпидаги боша, камтарак ҳушёр мешавад, бигем мешавад. Гапои тоҷикӣ шиду, баъзе калимаи русиям хел тарҷума меша, чӣ кор кунем? яхтон дестен компютерам чашмак мезана. охирон действия, охирон фармон иҷро шуда тавассути инҷа дар мишка қатиам мешавад. Отменить перемещение. Мисол мо охирон бор перемещать кардем чизеро якҷо ба якҷо метавонем тавассути комбинатсияи Ctrl Z дар клавиатура чикор кунем? Охирон кори кардагимона анҷом диҳем. Хайш, настройкаи панели управления видеокарта, синхронизация общих папок. Вақте ки все папка якҷоя кор мекунанд, создат менюи ки бисёртар мо истифода мебарем. Создат гуфтани гап сохтан ё пайдо кардан. Сохтани чӣ? Дар инҷа чанд намуди файло аст. Сохтани мисол папка, сохтани ярлик, яъне нишона ба ягон папка, ба ягон файл, ягон дигар. Ин бошад ҷада барномаи Microsoft Office установка кардаги, сохтани мегем файли Microsoft Access, сохтани контакт, сохтани Microsoft Word, сохтани презентация Microsoft PowerPoint ва программаи Photoshop ки дар компютер ҳам низ установка карда шудаги аст. Программаи файли Photoshop низ сохта мешавад ва документ Publisher, ин ҳамаи Microsoft Office. Архив WinRAR сохта мешавад. Текстови документ, блокнот, яъне лист Microsoft Excel, файли Excel, архив zip и портфел. Мо
ҳоло якум дар бораи гузаштани сохтанда якум бор чиро папка меофарем, папка месозем. баъди саздаи папкара дохил шидан мора дарав чи номгузории ҳамин папкара мепурсад. номгузориша ки пурсид, мо мисол номи ҳар як тариқамон кадоме ки номи худша мемонад, номи ягон файлша мемонад, вобаста рӯи ҳамо элементҳое ки дар дохили папка чи ҷойгир карда мешаванд. ба ҳамон хотир вақте ки папкара мондем чӣ мепурса? Номгузорӣ мепурса. Агар ки номгузорӣ мо эҳтиёт накарда дигар тарафи рабочий стол даҷихидем тарафи чап ё росте мешкарад, ай номгузорӣ мебурояд автоматик. барои такроран повтор надромадан дар номгузорӣ мо метавонем як бор тарафи чап ҷихида дер нашида як бори дигар и хел метавонем даромада як варианташ, як вариант дигар вақте ки папкара интихоб кардем, вибр кардем, кнопкаҳои функсионали тукмаҳои функсионали клавиатура яъне F2 ҳаст дар ҳамон ҷо, F1 то F12, F2 як бор пахш мекунем, бо дохил мешавад ва мемонем номи даркорие ки дар папка лозим мешавад. хелиден номгузорӣ кардем. Папка барои мо чӣ дар кор аст? Вақте мо файли бисёр дорем гуфтем, файло мехоҳем ки як ҷо кунем, мисол чандта файл бошад, рабочий столда бисёр намоён мешавад. Агар мисол 20 та 30 та 100 та сурат боша ё видео боша, қатишон дар рабочий стол кор кардан неудобно. Вақте гирён карданда пеши кори моро гирифтан шуд. Ҳамин ҳисоб мо барои якчанд файла дар як ҷоғон кардан, ҷобаҷо кардан ранги ягон папкае ки реални ҳаст, коғазҳоро якчандташ як ҷоя мекунем. Ҳамихелан файлоро мо метавонем вақте ки ҷудо карда тарафи чапи мишка қати ҷихида меистем ва сиёҳ мекунем, бигем вибр мекунем, виделин мекунем, сар метиҳем, аммо вибр кардагӣ мишкара тарафи чапша сар надода мебарем дар дохили дар болои ҳамо папкаи даркоригем сар метиҳем, дохил мешавам. И як варианташ, варианти дигар ҳаст. Дохили папка мешавем, дар ҳолати кушода буданаш бо ҳамхел сиёҳ мекунем, мегирем дар дохилаш сар метиҳем. И вариант ҳаст. Ана як варианте ки бисёртар вақте ки дастотон рост шуд камтар қати кор карданда мешавад кор карда, вибр мекунем, комбинатсияи Ctrl+C аз клавиатура мегирем, Ctrl+C англисӣ. Вақте комбинатсияро гап мезанем, ҳамаш ҳарфҳои англисиро дар назар дорад. Ctrl+C дар диди аввал ягон воқеа рух надод, лекин дар буфер обмен меган сахранид шид. Дар дохили папка як бор пахш мекунем дар ҷои сафедӣ. Метавонем тарафи рости мишкара ҷихида вставит гузоштан кунем. Метавонем бо тавассути комбинатсияи клавиатура Ctrl+V меҷихем чи папка пайдо мешавад. Вақте ки гуфтем аз инҷа гирифта ба мишка мондем и переместид шид. Вақте ки Ctrl+C кардем, копировать мешавад. Вақте копировать шид, копия гуфта нусхабардорӣ, дар ин ҷара меиста файлу дар ҳам папкаи даркорӣ ҳам чи копия карда гузошта мешавад. Ана переместид гуфтагӣ аз як ҷо ба як ҷои дигар гузоштан вақте ки мишка қатӣ кардем, албо тавассути комбинатсияи клавиатура агар карданӣ шавем, мо вибр мекунему, Ctrl+C не, балки Ctrl+X пахш мекунем. Ctrl+X пахш кардем, аз инҷа полни гирифта мешавад. Ино удалит кунем. Аз инҷа полни гирифта мешавад, дар инҷо полни чи гузошта, яъне аз як ҷо ба як ҷои дигар пурра аз инҷа удалит шуда дар инҷа пайдо мешавад. И се комбинатсияи асосие ки бисёртар кор мекунем. Як комбинатсияи даркорӣ ки ба мо лозим меояд вақте ки файл боз ҳам бисёртар аст бигем, файл боз ҳам бисёртар аст, мо чӣ хел мекунем? Мо агар ҷудо вибр карда ба ягон флешкарта, ба ягон папкаи дигар, ба ягон диски дигар партофтанӣ шавем, мо метавонем аз комбинатсияи пахш карда истодани тукмачаи контроли клавиатура
ки дар клавиатура аз ду тараф гузошта шудагӣ аст, кадом тарафш барои мо қулай удобни аст. Контролро пахш карда меистем ва файлои даркориро як бор тарафи чапи мишка хати пахш мекунем. Мисол ҳар ҷо бошанд агар ки барои пахш кардан. Ва ҳамо амалиёт иҷро шуда Ctrl+C, Ctrl+X, Ctrl+V кадомеш ки мола даркор аст. И яке аз намуди вибр карданҳои ҷудо-ҷудо. Бо метавонем вибр карда чӣ хел Ctrl, комбинатсияи Ctrl, кнопка A ё A англиси. Як бор пахш кардем, ҳамаи файлое ки дар дохили папка ё ки дар рабочий стол ё ки дар дохили диск ё дар дохили флеш карда, агар мо пурра файлора копия кардан хоҳем, Ctrl+A қати сиёҳ мекунем ва ё комбинатсия Ctrl+C, Ctrl+X ё Ctrl+V ё тавассути мишка тарафи рост ҷухида чи дар ин ҷо мебинем ҳаст. Ҳамин се варианти комбинатсия мо аст. Вирезад яъне аз як ҷо ба як ҷои дига кучондан, ранги переместид меша, аз ин ҷо удалид ба дигар ҷо гузошта мешад. Копировать ҳамун Ctrl+C гуфтагимон. Вақте ки кардем, вақте мебинем дар ин ҷо вставити мо ҳозир хомӯш аст, дохилаш даромада намешавад, барои ки мо ягон ҷо на копировать на вирезат кардагӣ нестем. А вақте ки кардем мисол копировать, мебинем ки тукмачаи вставити мо чӣ гирён мешавад. Дар ҳолати пахш кардан як бор дига ҳама чиз копия шуда пайдо мешавад. ин ҳолат. Вақте ки мо аз байни файло ҷудо карда, мисол 10-та 5-таша ҷудо карда, Ctrl+A кунем намешавад. Ctrl хати отдельно метавонем карда, боз як функсияи дигар аст. Тавассути як бор мисол пахш кардем дар файли мисол 5-ум ё 6-ум, кнопкаи клавиатура, кнопкаи Shift аст. Пахш карда меистему, чанд файле ки дар кор аст мода, то ҳамунҷоро меоему, як бор тарафи чапи мишкара пахш мекунем. Мебинем ки файлои дар кор аз байн интихоб шуданд ва ҳамон функсия гузашта, копировать, вставить, вырезать, кадом функсия ки мода дар кор аст, ҳамон хел амалиётро анҷом медиҳем ё фармон медиҳем. И комбинатсияи даркорӣ ки бисёртар кор мекунем, дар тамоми коро қариб ки ба мо чӣ лозим меояд. Мебинем ки вақте ки мо удалит кардем, дохили корзинаи мо коғазҳои пачақ бар ин намоиш додест. Мо файлоро удалит кардем якчанд папкаро. Мо дохил мешавем, мебинем ки чӣ аст. Якчанд папкаи мо дар корзина пайдо шудааст. Мо ин папкаро чӣ кор карда мекунем? Метавонем агар ки тарафи рости мишкаро дар болои корзина пахш карда, мебинем ки дар инҷа чӣ аст. Дар инҷа очистить корзину или открыть, создать ярлик, переименовать и свойства. Настройка мешавад. Агар ки мо очистить корзина кунем, файлои дохил будаги полни нест мешаванд ва аз компютер бевоситаи ягон программа дигар восстановить, барқарор карда намешавад. Агар ки мо дохил даромадем, сиёҳ мекунем, файл ҳамаш ё ки якташ дар коримон, тарафи рости мишкаро пахш карда, мебинем дар инҷа чӣ восстановить, вырезать, удалить свойства. Или вақте ки дромадем торш, дар инҷа восстановить объект гуфта ҳаст. Дар бораи кнопка батар гап мезанем. Дар инҷа вақте ки тарафи рост қати пахш карда восстановить ҷиқидем, инҷа моро мепурсад ки дар рабочий стол ҳамин хел монанд папка ҳаст, восстановить кунем накунем гуфта. мо вақте птичкаро гирон кардем, такрор мешавад чанд файле ки ҳамин функсияро додем. Да слияния якҷоя кунӣ папка, слияния мегӯяд папка ҳаст, ҳардуша якта кунем, инҷо агар модда кардем, ҳардуш якта мешавад ва файли мо чӣ восстановить мешавад. ҳамин хелам вақте ки очистить кардем, мебинем ки пурра корзинаи мо тоза мешавад. Дар поёни рабочий стол мо чӣ дорем? Дар поёни рабочий стол аз ин тараф агар сар кунем, Windows 7 ҳамин тарафи охиршам свернут окна, яъне ҳамаи кушодашудаги чанд папкае ки кушодашудаги аст, мисол 2-та 3-та ҳозир кушоем, акно меган ҳамин кушодагиро, яъне тиреза, чанд англиси қати window, ҳамин кушодашудаги акноҳоро вақте ки свернут окна кардем, ҳамаш дар поён бигем пинҳон мешаванд ё ки ҷамъ карда якнима монда мешавад ки то рабочий стол қати мо кор карда бутунем. Вақте ки бисёр рӯй бошад, вақте як бор дига ҷихем, ҳамаш бӯй мешавад. Ё ки
ай тарафам пахш кунем, якта уй мешавад. вақте ки мо кушода кардем ягон папкара дар инҷа нест. вақте ки мо кушодаш кардем дар поён, яъне контексти поёни рабочий стола як мизер меню бигем дар инҷа пайдо мешавад кушода шудаги папка файл ё ки аз ҷумла ки дар инҷа программаи записи овоз кушода шудаги аст, инам низ чӣ дар инҷа нишон дода мешавад. вақте ки пӯшида кардем, и барои мо чӣ хубӣ дорад? барои мо вақте мо чанд файла гуфтем ҳуй мекунем, ана кор кардан доб мешавад. вақте дар болош мегзарем ягон чиз наҷихта мега кадом акнои мода дар кора ҳамонҷа мегзарем. ё тавассути комбинатсияи alt tab мо метавонем ин корро карда. як бор ҷухем мебинем ки чанд файл гирён аст. файл дар кора гузашта метавонем. вақте маҳкам кардем аз инҷа нест мешавад. дар инҷа программое ки бисёртар истифода мебарем, метавонем ярликшон яъне нишонашона гирифта, чӣ ки инҷа маълум аст, гирифта дар инҷа агар сардем тарафи чапи мишка хати дар инҷа пайдо мешавад. барои нест кардан тарафи рости мишка изҷад программа из панели задач. хай программаи кори як чӣ дорем дар инҷа? тукмачаи гирди чорранга бигем, пуск ном дорад. тоҷики қати оғоз, старт. вақте ки тарафи чапи мишкаро ҷиқидем, инҷа программаи стандарти, ярликои мои компютер, папка, мои документ, суратҳо, музика, бозиҳо ва дохили компютер ворид шудан. чӣ аз инҷа дорем, чӣ аз инҷа. ардаш як панел управления, настройкаи компютер дар соҳибанда дага мезанем. устройствои принтера, барои бо принтер ягон веб-камера дига оборудование ки дар компютер установка мешавад кор мекунем. дар инҷа хомӯшкунӣ, справкаи поддержка и программаи по умолчанию. кадом шекли дар программа по умолчанию ҳамиҷа дохил мешавад. справкаи поддержка дар бораи кори компютер, дар бораи дохили программо мегем навиштаҷотҳо ки барои кори моро осон кардан ё дар бораи онҳо хондан ягон чиз фаҳмидани зиёдӣ бигем аз чизе ки нишон медиҳад дар инҷа ҳаст навишта шудаги. завершини работи, яъне анҷоми кори компютер. вақте ки мебинед як секунҷа стрелка дорад, вақте ки дохил шудем ё ки дар болош гузоштем, 4 варианти анҷоми корро мепурсад. берун шудан яъне сменит пользователь, тағйир додани истифодабаранда, агар ки чандта истифодабаранда сохранить кардаги бошад, бо як компютер чанд одам кор кунад, мисол компютерҳои кор ҳаст, ҷои кор аст, мактаб аст. выйти систем аз системаи корӣ баромадан ба монанди ҳамин сменит пользователь блокировать. агар нодур боша ё ки компютер код мондаги боша, як бор ҷиқем автоматик блокировать мешавад, то кодро ворид накунем, компютер кушода намешавад. и перезагрузка яъне кушта гирён кардан. худаш компютер мемурад, худаш автоматик гирён мешавад. сон бошад хоб, яъне пурра бигем компютера хомӯш мекунад, ранги навбадор дежурный бари меиста компютер. кадом ягон кнопкаро пахш кардем, компютер автоматик чӣ гирён мешавад. аз ҳамун давоми кори программа чӣ ки чӣ коре кардаиста будем, мо бо давом метем корро. агар дар як чанд соат пас пеши компютер омадан шудем, метавонем ки функсияи сона истифода барем, яъне хоб. хеле программаи стандартию дигар вақте ки все программаро пахш мекунем, программое ки установка шудагианд метавонанд, программое ки охирон истифода бурдагианд метавонанд ва дар инҷа папкаҳошон қати бигем. аз компютер асосӣ чӣ дорад? стандартни обслуживание, игры, автозагрузка, чизое ки стандарти компютер аст. яке аз даркори менюе ки барои дарси мо даркор мешавад, стандартни дар дарси гузаштагӣ худохоҳад гап мезанем. дар поёни гуфтем меню пуски мо чӣ аст? бо дар инҷа забони компютер не, балки забони клавиатураро дар назар дорем. ҳангоми навистан ки клавиатура мо кадом забон қати менависад. як секунҷа стрелкаи дига программое ки алҳол гирёнано кор кардаистанд. ҳангоме ки дар инҷа ҷо камтар аст, то и тарафа кашида намеро программа, дар ҳамҷа чӣ майдаак ҷо мекунам маша. ин бошад символи интернет. алҳол ки интернет гирён аст, бе ягон проблема кор кардааст.
символ пура тоза нишон мешавад. Ҳангоме ки вайрон шуд дар ин ҷо аломати хитоб нишон медиҳад ки яъне компютер кор накардааст ё ки сет кор кардааст вале интернет нест. Мебошад тагмаи овоз, нишонаи овоз чанд процент, чанд фоиз баланду паст аст, овози садодиҳии калонкаҳо. Мебошад соат ва таърихи рӯз. Барои тағйир додан метавонем ворид шавем, тағйир диҳем настройки датаи время. Агар ки соати мо хато бошад. Дар инҷо як нозукӣ дорад, гуфта гузарем, аз хотирмон наброяд. Барои тағйир додани забон, яъне мо ҳозир номи агар ҳамин папкаро алиш кунем, ёки папкаи нав созем, папкаи нав созем, барои номи папкаро иваз кардан, мо мебинем забон англисӣ мондагӣ. Агар нависем, клавиатура ҳарфи англисиш кор мекунад. Агар ки бихоҳем русӣ, тарафи чапи мишка, тарафи рост мишка бахшиш ворид шида, дар ҷо настройкаи асосиро мебинем. Агар тарафи чапро пахш кунем, забонҳое ки мо гирён кардагем барои клавиатурамон нишон медиҳад. Дар ҷо се забон, англисӣ, русӣ, тоҷикӣ. Кадом забоне ки мо дамодар кард, тарафи чапи мишкаҳоро интихоб мекунем. Мисол русӣ. Агар тоҷикӣ лозим ояд, тоҷикиро интихоб карда, ҳарфои тоҷикиро менависем. ин комбинатсияро бе истифодаи мишка низ анҷом дода мешавад. Яъне тавассути комбинатсияи ду кнопкаи клавиатура, ду клавиши клавиатура якҷоя пахш кардани, ҳаминҷоро аҳамият медиҳем, якҷоя пахш кардани кнопкаи Shift ва Alt аз танаи клавиатура. Меҷихем, мебинем ки забон ба навбат иваз мешавад. Кадом забоне ки мо дар кор аст. ин қисмои асосии рабочий стол ки мо дар бораш гап задем. дар рӯзҳои оянда ба насиб бошад дар бораи стандартни программе гап мезанем. бо худохоҳ ҳамхел майда давом медиҳем. ягон саволо боша марҳамат дар зери видео нависта гузоред. мо кӯшиш мекунем ба ҳамаи саволои шумо ҷавоб диҳем. воқеъ худоҳофиз. ҳаматонда барори кор омӯзиши беҳтаринро орзу дорам. саломат бошед.